барқароркунии парвозҳо, кушодани сарҳадҳои СНГ ва фурӯши чиптаҳо аз 1 август сар мешавад. Ҳамада салом бародаро, хуш омадем ба канали Азам блог. дар видеоролики имрӯза дӯстон дар бораи кушода шудани сарҳадҳо гап мезанем. ба касе ки ин видеоролик интерес наай бародаро, як ҷой удобна биёва тамошо куна, мо бошад сар мекунем. Рафтем. якуми моҳи июл дар сайтҳои интернетӣ маълумот пайдо шуда буд ки 15 июл барқароркунии парвозҳоро бо 8 давлати СНГ ба нақша гирифта истодаанд, яъне парвоз иҷозат дода мешавад. Вале баъд аз чанд рӯз гуфтанд ки манъ кардани парвозҳо то 1 август давом дода мешавад ва фақат аз 1 август парвозҳоро барқарор мекунанд аз 8 давлати СНГ. якум сарҳади Озарбойҷон, дуюм сарҳади Армения, сеюм сарҳади Беларусия, чорум сарҳади Қирғизистон, панҷум сарҳади Тоҷикистон ва шашум сарҳади Узбекистон. 1 июл дар интернет гуфтугӯ буд ки сарҳади Русияву Қазоқистон кушода шудааст. Барои касоне ки мехоҳанд аз Узбекистон ба Русия раванд, метавонанд тавассути Қирғизистон ба Русия раванд ё 1 августро интизор шаванд. вазорати муҳоҷирони Узбекистон ба қайд гирифтанд ки барқароркунии сарҳадҳои хушкигарди Узбекистон, Қазоқистон ва Русия кушода намешаванд, яъне бо нақлиёт наметавонанд аз сарҳад гузаранд, танҳо бо ҳавопаймо. дӯстон, бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид. дар канал подписатсия кунед, зангулачаро пахш кунед, чунки агар ягон хабари нав шавад, ман ба шумо ҳатман мерасонам. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.